аҳамият додагӣ дар Европа ҳама мардум ба велик мегардад, чӣ дар шаҳрҳои калонаш бошад, чӣ дар шаҳрҳои майдаш. Як чанд сабабҳои худша дорад. Ҳозир шумо мегӯм. Якумаш, аз сабабе ки бисёри мардуми Европа мехоҳанд ки бигем табиата ҳифз кунанд, намехоҳанд ки ҳаво безеб боша, ҳавои безеб дар нафас бикашанд. Ба ҳамин хотир кӯшиш мекунанд ки ба велик бигарданд. Ва сабаби дуюмаш, аз сабаби практични буданаш. Вақте ки шумо шаҳрҳои калон дар зиндагӣ мекунед, як ҷо ба як ҷои дигар рафтана пробкаву парковкаву ҳамаи бигем бисёр чӣ дорааст, сатҳона бисёр гаранг мекунад, и сумми зиёдтир аз худ мекунед. Ба ҳамин хотир шаҳрҳои калонда бисёртар мардумаш аз як ҷо ба як ҷо рафтана ба велик мегардад. Ва сабаби сеюмаш и экономичнӣ ва саломатида фоида доштанаш. Ман ҳам велик гирифтам, вот тачкачаи ман дидем. Ира нав гирифтам, вот 70 евро. Ба чӣ сабаб гирифтамаш? Якумаш, аз сабаби ки ман дар ҷои зиндагӣ мекунам ки Бавария, вот нигоҳ кунед, природара бинед чӣ хеле базеба, оли вообще ҷои безебшай. Ранги Windows 8 метавонад. Сабаби дуюмаш то, что ки саломатида фоида дорад, практични буданае, ба як ҷо ҷой рафтана тез кор мерам буд мекунам миём. Ва сабаби сеюмаш бошад ҷои фасона ман шумода нишон доданем. Ба ҳамин хотир обязательно подписаться кунед, чтобы ки пропускат накунед. Оли ман территорияи ҷои зур медонам ки барам мебинам, видео мекунам, шумода нишон метавонам. Салом алейкум, то видео дигар.